салом ҳаводорони беҳтарин бошгоҳи олам Барселона. Дастаи Милани Италия омодааст ки барранҷҳои калядо хотима бахшад. Эҳтимолан моҳи январ калядо ба иҷора меравад. Нимоизадгари Манчестер Сити Раҳим Стерлинг музокиротро оид ба идомаи шартномааш ба таваққуф гузоштааст. Барселона мехоҳад ки ӯро ба иҷора гирад. Жоан Лапорта ба хави сабаби эътимодашро ба Куман шаҳр додааст. Президенти Барселона боварӣ дорад ки бо Куман даста барои унвонҳои қаҳрамонӣ мубориза мебарад. Серхио Агуэро ва Усман Дембеле аллакай тамринҳоро дар бошгоҳ оғоз намуданд. Дар бораи ин хабарҳо дар видеои имрӯза бароятон пурра маълумот хоҳем дод. футболи даставӣ дар танаффус асту мунтахабҳо барои роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар майдон ба ҳама кор омодаанд. кадом мунтахаб намехоҳад ки дар ин мусобиқаи бонуфус бозӣ накунад? Аз ин сабаб ҳамаи вохӯриҳо хеле ҷолиб ва сазовори тамошо ҳастанду барои бозам шавқовартар гузаштани онҳо метавонед аз як икс истифода кунед. онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунам ва инчунин ҳамаи тамошобинони канали моро бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Милан Алекс Калядоро ҳадафи асосии хеш дар равзанаи трансферии зимистона қарор додааст. Барселона дар мавсими имсола ҳатто дар Барселона бе ӯро ба қайд гирифтан натавонист. ҳатто мегуфтанд ки Калядо чунон ғамгин гаштааст ки фикри карьерашро хотима додан кардааст ва пурра аз футбол бозӣ кардан даст мекашад. Аммо тибқи хабари охир футболбози ҷавони 22 сола умедашро то ҳол нашикастааст ва барои касбашро давом додан интизорӣ мекашад. барои Барселона аллакай анъана гардидааст ки бозингарони мактаби худашро ройгон туҳфа мекунад ё ба иҷора мефиристад. баъдан бо сарфи миллионҳои евро онҳоро бармегардонад. аммо бозингарони дигар дасторо баръакс миллионҳои евро сарф намуда бо маошҳои гарон мехараду 2-3 мавсим пас онҳоро ба дастои собиқашон ба иҷора мефиристад. ҳоло оқибати сиёсати пешгирифтаи президентҳои Барселонаро дидан дорем, аммо қариб ки ҳеҷ чиз иваз нашудааст. Раҳим Стерлинг тамоми музокироташро оид ба тамдиди қарордодаш бо Манчестер Сити қатъ кардааст. баъди Ҷек Грилишро харидан Стерлинг ба футболбози муҳим буданаш дар Сити шубҳа дорад. шартномаи ҳозираи Стерлинг тобистони соли 2023 ба итмом мерасад, аммо Барселона барои бо иҷора гирифтанаш омодагӣ мегирад. мувофиқи хабарҳо Барселона моҳи январ дар равзанаи трансферӣ дастаро сахт пурқувват карданӣ аст. агар Стерлинг ба Барселона ояд, рақобат барои ҳайати асосӣ шадид мегузарад, аммо ҳеҷ кас ба ӯ кафолат намедиҳад ки Бозингари муҳим мешавад. Барселона маҷбур аст ки тактикаашро иваз намояду аз 4-3-3 ба тактикаи 4-4-2 гузарад. бо баргаштани Агуэро Дембеле хуб мебуд ки ҳамлагарон Депай бо Агуэро, аз канори чап Раҳим Стерлинг ва аз канори рост Усман Дембеле ба майдон оянд. аммо Ансу Фати агар Бозингари ҳайати асосӣ гардад, аз байни Стерлингу Агуэро Депай якеаш бояд дар курсиҳои эҳтиётӣ нишинад. вале ба ҳар ҳол рақобат дар тамринҳо Барселонаро ҳатман пурзуртар мегардонад. президенти Барселона Жоан Лапорта бо хави алоқаашро дубора барқарор кардааст. баъди президент шуданаш муносибатҳои онҳо хеле сард гашта буданд, аммо ба наздикӣ Лапорта бо хави суҳбат намуда ба ӯ сабаби шанси дуюм доданро ба Роналд Куман шаҳр додааст. айни замон Лапорта бо наздиконаш боварӣ доранд ки баъди баргаштани футболбозони ҷароҳатбардошта ва каме сабр кардан, Барселонаи Куман пешравӣ мекунад ва метавонад барои унвонҳои қаҳрамонӣ мубориза барад. аз Лапорта ба ғайр аз ин дигар чизеро интизор шуда наметавонем, зеро маҳз бо машваратҳои ҳамин хари сурх ними бозингарони ҷаҳониро аз даста пеш кардан ва омодагиҳои пеш аз мавсимиро худи Куман гузаронида буд. агар ҳозир Куманро ба истеъфо фиристад, ин амал исбот мекунад ки Лапорта ба хатогиҳои калон роҳ додааст. ба ин хотир ба ҷуз боварӣ ба ин хари ланги сурх ки метавонад бори Барселонаро то охири манзил барад, дигар чорае надорем. новбаста аз оне ки Куман бозингарони Барселонаро ба истироҳат фиристодааст, Серхио Агуэро ба тамрингоҳи бошгоҳ омада барои баргаштанаш омодагӣ мегирад. мумкин аст ки рӯзи 17 октябр ҳамлагари Аргентинӣ дар бозӣ бо Валенсия бори аввал бо либоси Барса ворidi майдон гардад. Усман Дембеле низ ба тамринҳо бо Серхио Агуэро мепайвандад, ҳарчанд ки онҳо алоҳида омодагӣ мегиранд. баргашти деринтизори Дембеле дар охирҳои моҳи октябр дар назар аст. метарсам ки ҳангоми тамрин ки дар майдон ба ғайри худашон дигар ҳеҷ кас вуҷуд надорад, ин ду бозингари шишагин ба якдигар бархӯрда бинии Агуэрову гӯши чапи Дембеле ҷароҳат нагирад ки боз 2 соли дигар буҷаи Барселонаро гови ҷӯшакворӣ меҷӯшанд. акнун бо баргаштани ин футболбозон Куман боз чӣ баҳонаи нав пайдо мекарда бошад? шумо чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. با همین تمام باری دارم که اجراتکاری من با شما پسند میآید. در هم حالت بارسلونا رو دوست دارید و کانال بارسا تیجی رو دستگیری کنید. دستگیری شما پیشروی ما. با شما بود محمد گایروف. خیر در پناه الله.